Мерседес С класс бачо, солош 2004. Обози ҳам аҷо шахшу ба навор мегирем, бародаро тамошо кунен. Объёми моторш 5 ай, бензини холӣ. Ва ҳам чанд қабар расход дорад ка? Комфорт 12 литр, спорда 25. Хеле ду чӣ кор мекунад? Масъалаи хеле кузов задагӣ надорад. Документош тамом шудагӣ. Як салон шам мегирем, бачо, салон шар бинем. Ова манавотош кор мекунад, дарош электро, мультирул, коробкаш автомат, кондиционераш кор мекунад. Хоб лукам дора. Касои да маъқул мешан, умро акара мемонем, занг мезанем, хай бу барои шумо пурратар маълумот мета, бу савдоам мешавад. Хоб нархша чанд сум гуфти ака? Хоб 50 000 бу савдо мешавад. Хоб 929 64 00 кор мекунам умро. Кемри ду бачо, солош 2007 мошин американка. Обози ҳам аҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунен. Объёми моторш 2.4 ай. Бо бензини холӣ. Ҳуҷҷатоша чанд қафти? Тамом шуда? Айчод бировардагай, тамом. Обози як салон шам мегирем, салон шам мегирем. Хоб дарош электропакет, коробка автомат, кондиционераш кор мекунад. Мультирул. Хоб лукам дошта. Хоб нагай хафо ҳам мегирем, тамошо кунем. Хоб касои да маъқул мешаванд, умрои акара мемонем, занг мезанем. Хай бо барои шумо пурратар маълумот мета. Чанд сум акаба? 90 та. Хай бо занг мезанем, муомила дора. Ҳам номро ҳамоне мешаванд? Хоб 995 90 00. Ҳам хелия, ё? 995 90 00. Toyota Filler бачо, солош 2011. Хоб японка. Вагон ҳозир ҳам аҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунем. Хоб объёми моторш 1.8 бензин. Хоб касои да маъқул мешавад, занг мезанем, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳам. Ва чанд қар аз худ дорам? Аз худша намедонам, наовардагим ё як гашт, не? Оҷа салом ша бигирем. Хоб чор дарш электропакет дай, коробка автомат, хоб кондиционер кор мекунад. Касои да маъқул мешавад, бародаро занг мезанед, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳам. Иҷа барои скамейка мешавад ҳамон ё ки? Скамейка шакна будам, як пардаи тайчи дорам. Хоб чанд сум тесака нақша? 85 бо муомила дорам. 85 та бо муомила. Бо ҳам номро телефон та блокамонем? 988 988 80 80 08 08 72 72. Занг мезанем бародаро, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад, бо арзонам мешавад. Хоб ина бачо, як сечкаи дигаи шамаами акай. Хоб солош 2000 ай, оҷа маҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунен. Объёми моторш як гашт гуфти ака? Як гаштан, газу бензин. Хоб як сол уҷа дора. Як сол тонировкаш ҳам як сол ай, ҳа? Хоб 386 ҳазор пробег дора, коробкаш механик, хоб кондиционераш кор мекунад. Касои да маъқул мешавад бародарон, номероша мемонем, занг мезанем, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳам. Хоб задний камера. Хоб ира нақша чанд сум гуфти ака? 68 ҳам номро ҳамон намешавад. Хоб 919 38 48 89. Хеле масъалаи кузов чӣ хеле бад задагӣ надорам. Надорам. Хеле вариантҳои алишам дора ё ки мебинем, смотрите машина. Chevrolet Windstorm бачо солш 2007 истеҳсоли Корея. Ҳоло ҷамъ аҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунем бачо, касои да маъқул мешавад, занг мезанем, хай бои тағоим барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Хоб барош электро мултирул, хоб коробкаш автомат, кондиционераш кор мекунад. Лукам дора. Ира мотор шадоним гуфтам. Ва объёми мотораш да дизел буда, объёми мотор да дизел. Хоб чанд сум ака нархаш? 70 ҳам. Бо аз онон мешавад 908, 102, 103. Дизел ай моторашон? Дизел ай. Некси бачо солуш 94 мошин истеҳсоли Корея. О ҷамъ аҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунем. Ана я 5 моҳ дига уҷат дора. Барош электро ана як 435 ҳазор пробег дошта, коробкаш механик лук дора. Як шаш ҳа? Бензин ҳа? Бензини холи газ аги нестай. Хеле баъди ҳам масъалаи задагӣ пусидагӣ. Пеш на капо задагӣ надорад. Пусидагӣ мусидагӣ Нархш ба чанд сум ҳамиҷо ям сумгирӣ чанд сум? 20 бухи ҳамун мегзари охи бояд сум шоха. Ай биёяк харидорш биёяк. Ҳам номро телефон табумонем. 917 22 26 44. 917 22 26 44. 26 44 занг мезанем бачо, хай бу барои шумо пурратар маълумот метаҳад, бо савдоам мешавад. Як сол уҷат газу бензин. Астраҷи караванаш бачо солуш 2000 об як сол уҷат доштай. Ҳанӯзам аҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунем. Газ бензин. Чӣ хеле баъдам масъалаи кузов. Ҷавобаш хату. Назадаиш ягон ҷо мегӯй? Не, не, не. Коробкаш механика, дарош электро, кондиционер кор мекунад? Оҳо. 46 ака муомила. Кондиционершам кор мекунад. Бобам мотор шаб бигирем бача. Касои да маъқул мешавад бародарон, номрои соҳибаша мемонем, занг мезанем, хай бо муомила дорам. Объёми мотораш 1.616 Экотек. Бензин ё газу бензин? Газу бензин кор мекунад. Заклопко биёда пешаш. Хоб чанд сум мешавад яъне ҷои сумгирӣ? Чанд сум дил кашидеста? 44. 44 та? Ҳам номер ҳамон намешавад? Номере номере хелам. Чанда? 931 75 01 11. Баъд чӣ вариантҳои алишам дорад ки? Не, ба пул. Фақат сума? Лаб акаҷон. Сумуш 46 000 савдо мешавад. Соли чанд? 2000. Любой устора қабул.